ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Дӯстони азизу меҳрубон, умедворам ки ҳар яки шумо сиҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи Аллоҳ созем, хубем. қачира биёр. дӯстони азизу меҳрубон, и падаркое ҳастад ки ма дар рӯзи гириш монда будам. дута чалаи тилло ҳозир мешикоем, мебинем ку чӣ хел чалоае. беҳад ма хурсандам. баъд якду фаризаам хурсанде. Якду апаву хоҳаромон савол додан ки шумо ойлинг мегиред? дӯстони азизу меҳрубон, занои меҳрубон, мо ойлинг нагирем. чӣ дада ма чалаи тилло мемонам. ай ойликои худам мемонам. барои аму биёед амрои мо кор кунед. анам хеле соҳиби туҳфаҳо шавед. ҳозир мекушоем оста мебинем ку чӣ хел чало мазакас кардагим барои духтаракои беҳтарини группам. дӯстони азизу меҳрубон, инами хел коробкачаку дай. иёро ма тоҷикистон рой мекунем, ба почта рой мекунем ё ки ба аэропорт рой мекунем. хулас рой мекунем, во дар оҷо видео мекунем. айнами че бигем, айнами предложенияи онлайни ами тилло магазин ки ҳамаи тиллои маро мардага ҳамиҷо мехара. ай ҳамиҷо заказ кардем, ҳозир мешикоем. акуталши мешикоем. метунӣ? бес ма худам бошкам шуҷо, ту наметунӣ. духтарои хушрӯ, ман хурсандам иро бибиё хева. ай ҳама бисёр фариза хурсанда. ина хеле упаковкай. бест ина дӯстони азизи меҳрубон, инам хеле упаковка да коробкаки хушрӯ. бестак фариза баъд ҳастай будаиҷа. ина хеле бигем пакетуш ирдадруи мендозӣ. баъд ҳаста ина хеле агар ягон чишо пожизненную гарантия дора. ина хеле карта дора. агар ягон сиёҳ шава бишкана чон чӣ мекунанд? соз мекунанд да? бепул беҳичи ё ки адмен мекунанд дигаша метиҳанд. инами хеле ё ду размеранд. дӯстони азизу меҳрубон, ма барои чӣ намемонам. пешакӣ намехарам ба хотире ки пешакӣ намехарам ба хотире ки чӣ мешава? размери чиликшоно намедонам кадом духтаракомда номушта меброя. ба ҳамун хотир и духтаракои ман ягонта изованиёи баланд надоранд. нав омадагиан корда. барои аввай шумо метавонед биёед ҳамроҳи мо кор кунед ва соҳиби нахали туҳфаҳо шавед. бушкоку чӯҷа дар замин мон нахали нигош хеле упаковкаи хушрӯа. аку иша хуйменама диде чӣ хеле ангуштарини зебо. не басай ямиятш бушку басай ушама михелай. дӯстони азизи меҳрубон, инаи чиай и размери чандае? ва дӯстони азизу меҳрубон, и золотаи натуралнеай. баъд чӣ дора? ҳамин нигинаш гранатовия. ира инаи сета нигина инеҷаш бриллиантовия. ина дидед чӣ хел хушрӯай. не кеми размери 21 барое ки ӯ духтара ки ма апаҷони мо бигем бузбалакан чиликои ма доба пушеверович хел калонай. инаиш боша размери 17 чени чиликои худмай. ишам ҳамияй. ба чӣ хотир ма ҳар душта як хел гирифтам? ба хотире ки ҳамаи ҳар душта як брава зиғ нашава ки вай да дига гирифт ма да дига. ба ҳамун хотир ина дӯстони азизу меҳрубон, насибшон кунад рӯзои хуби истифода кунанд. и фаризаи ма боша як минут намемонае. ина мехелхай духтаракои хушрӯи ма. и аяпаи шаҳлоҷон монай. худованд насибиш куна. и мерава кулоб. иш мерава хуҷанд. иша зулолаҷонай. ина мехел дӯстони азизу меҳрубон, ҳар душ одинаковен, просто иш калона, иш майдатарай. шумо ҳам биёед бо и дафъа ма мехел ангуштарин мондагиём ҳам хеле ангуштарин мондагиём. биёед шумо ҳам иншалло ки соҳиби ҳам хеле туҳфаҳо мешавед. нигоҳ чӣ хел хушрӯай. азизу меҳрубон, инами хеле упаковка кадомшона ва гуфтанем ки иёро мо 10,000 гирифтем.
20,000 дардиша гирифтем. Лекин нархи асосии ё 33,300 рубля ина дар болои экран мемонад. Худтон бибинед. Барое ки мо бисёр ай ҳамин магазин харид мекунем. ҳоли скидкаи калон рафта ҳисобот 70% скидка шидагӣ мемонад. бо бигем ки ба ғайраи 70% бо карта доштем ба ҳамо гирифтем. Барои ҳамо инами хел скидкаи калон кати мо 10,000 гирифтагим. 20,000 дардиша гирифтагим. Анаку шумо бугед ки ма дар як каталог ду чало мемонам, 20,000 да чаларо мехарам. ма фоида нагирам, ойлик нагирам. ма барои чӣ чала мемонам? Барои ҳамо дӯстони азизу меҳрубон, занҳои меҳрубон, фикри зиёд накунед. биёед ҳамроҳи мо кор кунед, пушаймон намешавед. дар номеромон бинависед. роҳи корра, роҳи коркунира ҳатман ки мефаҳмонам. ҳатман ки шумо ҳам соҳиби пулҳои калон мешавед ва соҳиби туҳфаҳои зиёд. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. дар ҳамин ҷо боша влога ба поён мерасонам. то влогҳои оянда. ин влогум влоги хурсандӣ буд. бениҳоят барои духтарон хурсандам. худованд ҳамавақт хурсанд бошем ва ҳамавақт шумоам хурсанд бошед. хайр.